салом дӯстон, агар шумо ин наворро тамошо карда истодаед, пас шумо дар канали Дӯстон Промоушн Груп ҳастед. Дар ин видеонавор мо мехоҳем атрофи қурбонӣ дар иди қурбон, моли қурбонӣ бояд чӣ гуна бошад, сину соли ҷонвари қурбонӣ, тарзи забҳ, куштани қурбонӣ, нуқсонҳои қобили қабул ва нуқсонҳои ғайри қобили қабул ба шумо маълумот бидиҳем. моли қурбонӣ бояд чӣ гуна бошад? ҳайвоне ки қурбонӣ мешавад бояд фарбеҳ, зебо ва бузург бошад. Набояд ҳайвонеро кушт ки кур, заиф, ланг ва бемор бошад. нуқсонҳои қобили қабул: заъфи биноҳӣ, катчашм, лангидан бо як пой ки тавони ҳаракат бо боқиро дорад, набуди модарзодии шох ё қисмати он, надоштани якчанд дандон, қатъи қисми ночизи гӯш ё дум, муҳр ё сурохӣ дар охири гӯш, хориш, ахташуда. нуқсонҳои ғайри қобили қабул: ҳар ду чашми ҳайвон ё як чашми он нобино бошад, ё ба ғоят лоғар бошад ки дар устухони он мағз набошад, ё дандонҳояш шикаста бошад, ё гӯш ва ё думаш қатъ шуда бошад, кар, шал ва беморе ки то ҷои қурбонӣ намерасад. сину соли ҷонвари қурбонӣ: гӯсфанду буз 1 сола, гов 2 сола, шутур 5 сола. тарзи забҳ, куштани қурбонӣ: қассоб бояд шахси мусалмону болиғу рӯҳан солим бошад. суннат ин аст ки шахси забҳкунанда рӯяшро ба тарафи қибла гардонад. вақти забҳ бисмиллоҳи аллоҳу акбар бояд гуфт. забҳ кардан замоне анҷом меёбад ки рагҳои асосии гардану сурхруда аз ноҳияҳои наздикии сар пурра бурида шаванд. раванди забҳ бояд ба кашидани як корду бидуни таъхиркорӣ ба поён бирасад. ҳайвони кушташуда танҳо баъд аз баромадани охирин қатраи хун ва набуди ҳеҷ аломати зинда будан бояд пӯст карда шавад. гӯшт бояд 3 тақсим шавад: ба ниёзмандону камбизоатон, ба хишовандону ҳамсояҳо, худ ва аҳли хонавода. ҳангоми забҳ кардан манъ аст як ҷонварро дар назди ҷонвари дигар куштан, кордро дар рӯ ба рӯи ҷонвар тез кардан, бо корди кун куштани қурбонӣ ки боиси азоби ҷонвар хоҳад шуд, фурӯхтани каллаву пӯст ва аъзои дигари қурбонӣ, муносибати бад кардан бо ҷонвар аз қабили задану маъюб кардан ё надодани обу ғизо. дар охири видеонавор ҳамаи мусалмононро ба иди қурбон табрику муборакбод гуфта аз даргоҳи худованд сиҳативу саломатӣ ва тамоми хушиҳои рӯзгорро таманно дорам. Дӯстон Промоушн Груп, хушбахтии шумо орзуи ҳамешагии мо.